ассалому алайкум ҳафтаи азиз. Дар бораи чиз ҳазрати Али радиаллоҳу анҳу мебинем, ки Али радиаллоҳу анҳу каррамаллоҳу ваҷҳаҳу мегуфтанд, яъне ки рӯяш пок. Лақабаш ҳамин гуна буд, ки пок буд ҳазрати Али радиаллоҳу анҳу, барои он ки пеш аз мусалмон шуданаш, имон оварданаш чиз ҳамун бутҳоро намепарастид. Манам ҳамин гуна будам. Пеш аз он ки аз ислом бохабар бошам, ягон мисол тимор мекунам, ки тоҷику дар гарданашон меовезанд ё ки чӣ, ҳамин чизҳоро бовар надоштам. Чизҳое ки дар ислом ман буд, бо пуррагӣ ҳамин чизҳоро ман ҳис мекардам, қабул намекардам. яъне ки чиам дар ман ҳаст, ҳамин табиат, ҳамин чӣ мегӯянд сифат, ахлоқ, ки ҳамин гуна будам. Гапи ҳар одамҳо мисол гап мезаданд, ҳо мегуфтам ба калом ҳа мегуфтам, яъне ки қабул намекардам. Тимор, ташто ҳамин чизҳоро қабул намекардам. Баъд фаҳмидам, ки тиморро мисол дар ширк ҳисобида мешудааст. Ташто баъзе олимҳо мегӯянд, ки мумкин об кардан, баъзе мегӯянд, ки мумкин нест. лекин ман ҳамин хел мисли ҳамин Али радиаллоҳу анҳу бисёр чизҳоро чӣ намекардам, қабул надоштам, пеш аз он ки донам, ки дар ислом ҳамин чизҳо мумкин нест. Ба монанди ноэҳтироми падару модар, баъд ақрон фаҳмидам, ки барои падару модар нигоҳ накунем. Медонистам, ки падару модар бояд, ки гапгардонӣ накунем, мисол пидаруш нигоҳ накунем. Инро пеш аз он ки дар ислом донам, медонистам ба монанди ҳазрати Али радиаллоҳу анҳу, ки пеш аз ислом ягон бутапарастагӣ набуд. Вақте ки имон овард, ӯро лақабша Али каррамаллоҳу ваҷҳаҳу монданд, яъне ки алие ки рӯяш пок монд дар назди Худованд. Подделиться, лайк, подписаться фаромӯш накунем. Миннатдорам.